Духтараго замонои пеш аймодарошон пихти паз рӯби чин шарми ҳаё меомӯхтанд. ҳоло боша ай падарошон дашномаи қабе кайфи маишат меомӯзанд. тоба намурдему духтарои ҳад баттаи носкашам дидем. сигор қимат чӣ дохи ята нос дагзаштостанд. аллоҳ модарои ояндара да паноҳш нигоҳ бидорад. фардо чӣ хемодар мешаванд, кадом синаи раҳм, куҷо қории қуръон, куҷо олими паҳлавон ба дунё меоварда бошанд. духтар худ гилай, нозукай, шарму ҳаёай, ҳайҳуй додувой умуман рафторои ношоиста намезебаш. баъзе волидайна худо инсофу номус бита ягон шаб ҷогаи фарзандша тафтиш намекунанд. ҳоли ку ай рӯзномааш гап назанӣ. наход духта шабора дар кӯчаҳои сарду торик рӯз кунад, падар модар балад набошанд. модаро хабар доранд, ай падаро пинҳон медоранд. як хулоса зон ки устодаш ғар аст. падарои гиромӣ, ҳоли фарзандотона аз ҷумла духтаротона ай ҳамсаротона пурсен. шахсан ҳар бегоҳӣ бо онҳо ҳамсӯҳбат шавед. то дирӯза ғарибӣ мегуфтем, зинда ҷудоӣ мегуфтем, ҳоло дигар баҳона намонд. бо телефон мешавад назорат карда, ки дар ин ними шаб духтари таърифӣ оча дар ҷогаи хобша ё дар киҷои най навохт остад. астағфируллоҳ. дар каҷи рай онҳо мо мардо гунаҳгорем. ҳар чӣ мекунем бо онҳо мо мекунем. ҳар ки як гули боғи боғбони бегонара ба машоми ҳаромаш мебӯяд, бесаброна интизор боша. ду гули боғша берухсат ва бераҳмона меканад. дар хеш шармандагӣ орзу надорӣ? илтимос ба дигарон низ орзу накун. ягон амали туфта беҷавоб нахоҳад монд, чӣ дар ин дунё, чӣ дар он дунё. як дана духта қадри ҳамаи духтарои маҳаллаша поймол мекунад. ба худо танҳо ва танҳо пушаймонӣ дар пеш мунтазирад. ҳар ки рост рафт хуш ба ҳолаш, ҳар ки чап рафт вой ба ҳолаш. мо набояд бетараф бошем, мо ҳам падар ҳастем. дари касеро накӯб бо ангуш, ки даратро мекӯбанд бо мушт. дар духтари духтаратро бин, дар хоҳари хоҳаратро бин, дар модари модаратро бин. ана баъд барака меёби садиқ.